ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат баломучад дар ватсапи экранмода роӣ кунен. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Ҳамин хел чизе ки барои фурӯшӣ бошад, мо реклама мекунем, роӣ кунен, фурӯшда мегузорем. Дар имза навор аз куҷо хона қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Хоб, хонаи фурӯшӣ ҳастад, сунад аз территорияи Россия ҳастад, ки аз шаҳри Калуга бо нархи арзон ҳастад, квартираи фурӯшӣ тайёр аз территорияи Душанбе, мақсад политехникум, якхонага бо нархи 140 000 сомон тайёр ва ҳастад духонага аз территорияи Шоҳмансур ва дигар тарафҳо ҳастад, сунад азиз. ва ҳастад хонаҳои заминӣ аз территорияи шаҳри Бухта, шаҳри Турсуза, шаҳри Исо, шаҳри сунад азиз Ваҳдат ва ҳастад аз тарафҳои Ёвон хона ҳастад ва ҳастад квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Бухтар боз аз дигар тарафҳо ҳастад. нархҳо сар мешаванд аз 52 000 сомон ки боло то нархҳои хонаҳои қимата ҳастад, ҳар гуна хонаҳо. ва дӯстон азиз, курси имрӯза бошад 111 сомон ҳастад, курс фурмодагӣ ҳастад ва кадоме то ки мисол дар навор рафтем хонаи маъқули нафси пешкаш мекунем, маромад рафтем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, срочная қарор дорад дар Россия, дар шаҳри Калуга, Држевская район, деревная Кренцов. Дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот. яъне ки шаҳри Калуга, Држевская район, деревная Кренцов. 30 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки ду хона кардага, ки барои мақсад зиндагӣ кардан лаби роҳ дорад. 30 сотиқ замин, ду дархона кардагӣ, об сада, дӯстони азиз. мақсад ки кухни баня ҳамаш ҳастад, дӯстони азиз, барои мақсад ки регистрация прописка ҳам мешавад, мега соҳибшон а як марди тоҷики хумунае ва вариантҳои алишам ҳастад, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳем. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%, ай деревня мега 2 километр мега дуртар, лобойчи ҳаста мега, мақсад ки пуруд, озер, ҳама чи ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, дӯстони азиз, дар номаш, дар номи соҳиба хучонае, дар номи ҳамин соҳибхона хучондае. хонаҳо дӯстони барои зиндагӣ мешавад. дастрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 рубл, боз муомила мешавад. ва вариантҳои алиша мешавад ба ягон мошини аз территорияи Россия, аз территорияи Тоҷикистон ҳам бошад, яъне ки ба мошин алиш мешавад, метавонем ки вариант пешкаш кунем. дӯстони азиз, барои прописка, мақсад ки барои регистрация кардан мегад мешавад, прамои рақамҳои Россияи кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. шаҳри Калугада хона қарор дорад, дар мақсад ки як деревнишдай район шуда, дӯстони азиз. агар оиди хона шумо ягон маълумот нафаҳмида бошед, ягон ҷош ягон хоне ки сахтарак фаҳмидам, дар ҳамин рақамҳошон занг занед, дар WhatsApp ҳамаша ба шумо фаҳмода мекунанд ва арзона мекунанд. 450 000 рубл нархи ҳамин хона, бо муомиларо маромад занг занед. мегзарем ба дем квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар политехникум пеши спецназада, рӯпарӯи мақсад ки Ёсинда. дӯстон азиз, якхонага квартира ҳастад, ки яъне ки цоколни квартира ҳастад, яъне ки дар таги якум ошина такхона, яъне ки баъзе подвал мегӯянд, баъзе такхона, баъзе цоколни квартира. якхонага дӯстон маҳсулатош хеле калон ҳастад, нагуфтед чанд квадратай, дар якум ошина таг шуда, яъне ки такхона. дом худаш домои баландои 5 ошина ҳастад, домои хеле 5 ошинаи пастак, яъне баландои хеле, мақсад ки магазиндор, яъне ки доми 5 ошинаи баландои бақувват. об свет ҳастад, ҳуҷҷат дӯстони азиз дорад, термис, мақсад унитаз модагӣ ҳастад, ремонт кардагиае. нархи квартира 140 000 сомон ҳастад, боз дӯстони азиз муомила дорад, срочная 140 000 сомон ҳастад, боз муомила дорад. сета рақамҳои дастии соҳиб шуда, дӯстони азиз, рақамҳои дута вавило ва рақамҳои ахираш 59, мақсад ки WhatsApp доранд. боз ҳам мегӯем ки мақсад ки цоколни квартира, ки таги такхона мешавад, ҷои подвал гӯем, не ки трезаву дар дорад, дӯстони бо дар навор худтон бо диққат бинед. ҳамагӣ 140 000 сомон ҳастад, кадоме ки мисол шаҳрҳои чо намерасед, хеле вариантҳо мисол маъқулае, ина зурае. дар политехникум пеши спецназа, рӯпарӯи Ёсинда, ҷои беҳтаринае, мақсад аптека, магазин, банк ҳамаша дар пеша, дӯстони азиз, пеши мағозаҳо, супермаркет, ҷои беҳтарин. срочная 140 000 сомон ҳастад, боз муомила дорад. маромад занг занед, маълумотҳои пурра ва аниша аз ин рақамҳо гирифт, фақат харидории конкретна. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар 9 километри болои Сесотиқода.
6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки об свет дорад. Ремонт барои зиндагӣ дӯстони азиз ҳастае. Кухони дӯстони дурушти ҳаммом дорад дӯстони азиз. Ремонтуш нав кардагӣ мегӯяд об свет ҳастае. Аз роҳи калон мегӯяд аз роҳи мақсад ки центраш тақрибан 3 километр мегӯяд. Транспорти 15-37 мегӯяд мегзарад. Обши хонаи навсох бо ма шартҳои зиндагӣ. Бо хайки ҷоша ки нафаҳмидем занг занем пурсем. Нархи хонара 450 000 сомон гуфтесиян соҳибшон боз мегӯяд арзон мекунем. 450 000 сомон ҳастае муомила дорад дӯстони азиз. Рақамошон ҳастанд мегафон рақамҳои ватсапшон шахсоне ки мехарем марама занг занем маълумотои пурра аниқша аз соҳибашон гирем. ва дӯстони азиз кадоме то ки дар ҳамин навори мо наёфтед хонаи маъқулӣ дар комментари нависем мо пешкаштон мекунем. Кадоме ки мисол агар хонафурӯш бошад ягон замин квартира барои реклама кардан марама дар рақамҳои болобда 885 12 20 ватсап имо телеграм роҳ кунем мо реклама мекунем. лайкора дӯстони азиз занем навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ пушти мағозаи 7 ахтар мақсад ки чорум кӯча. 2 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки об свет дорад дӯстони азиз. боз мақсад ки оби шаҳрӣ ҳам качалка ҳам дӯстони азиз бо оби насос қатъи гузарондагӣ ҳастае. обшо дусе навод об дорад мақсад ки ҳастае. хонаҳо дӯстони азиз ремонт кардагӣ ҳастае. агарот дӯстони азиз дорад дӯстони азиз дарахтҳо мегӯяд шунодагӣ ҳастае. хоб мақсад ки пеши гимназия аминҷон гимназияи нуриддин пеши мактаби 124 наздикае. ҳай кондитсионер 500 термос дигар чиё лозимӣ дорад. нархи квартира 355 000 сомон ҳастае. боз мегӯяд муомила мешавад. 355 муомила савдош дар назди хона. оидам хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ барои фаҳмидани шумо агар бошад марама дар рақамҳои пурроёмада мегафон ҳаст занг занед маълумотша гирем. ва хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед занед барои мо муҳим ҳастае. ва кадоме то ки хона харем дар комментари нависи пешкаш мекунем. кадоме шумо ки хона фурӯшен марамат сурат маълумотша дар рақамҳои болобда 20 дар роҳ кунем мо рекламада мегузорем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон. нашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ поёни корбон кӯчаи гравзавод. духонага квартира дӯстони азиз ки дар чорум ошӯна қарор дорад 50 квадрати метре. боб свет таъмин ҳастае. ҳоҷатхона ошхона баняк кухни термис дӯстони азиз ремонтшам хубе барои зиндагитон мешавад. бозам такрор мекунем шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ кӯчаи гравзавод. дома хай сурatan доми кирпич ният сунад бо мо хай хитон бо диққат тамошо кунен. ва фикрам ки доми ба қариби нав нестаи дом. хоб нархи квартира 350 000 сомон соҳибш мегӯяд бо мақсад ки арзон мешавад. 350 муомила дорад. хоб ин аст рақамҳои вавилони соҳибшон ҳастанд дӯстони азиз. шахсоне ки мехарен марама занг занед маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз мақсад ки ягон одаме ки хонахара квартирахара агар ки мисол дар навор наёфт дар ютубу дар сайто дар ватсап мо нависад дӯстони азиз мо мақсад ки кӯмак мекунем яъне ки квартира меоем вариант пешкаш мекунем. ва кадоме ки мисол ки хоҳад ки реклама кардан марамад ягон чизи фурӯшӣ бошад дар ватсап мо мо реклама мекунем. чӣ хонае ки лозима дар комментари нависед мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба шашум эълони имрӯза. дӯстони азиз решоткаи фурӯшӣ ҳастае ки айбисеткаро мақсад вайрон кардагӣ ҷошта дигар чӣ мекунанд. и ба айбисетка барои мисол ки пеши леснисои хонада мешавад. ихе мисол ҳамагӣ 11 метрае дар баландишон 94 қариб 1 метрае. обшим 11 метрае дӯстони азиз. хоб баландиш 94 ҳастае. 4-5-6 донае намедонам чанд донае мақсад ки дарозишон 4 метра ҳастае 3 метра ҳастае 2 метра ҳастае. метавонед ки разми брида дар ҳамин пеши леснисотон занеша барои бисетка меша барои леснисои пеши хона меша фасон мегирад. ҳамагӣ 11 метрае. нархаш бениҳоят арзон мегӯяд. срочнай нархи 3300 сомон нархи ҳамашда ҳамин 11 метр ҳамашда 3300 сомон нархша мондиан соҳибшон бо ягоншон муомила мекунанд. ин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр дар Мирзобекда. фарамои рақамҳои тоҷикистон рақамҳои тисел кор мекунад дар рақамҳошон ватсапам дорам барои пешои леснисо мешавад ва барои бисетка мешавад. ира ай бисетка худчон кандагиан ҷошта дигар чӣ мекунем мегӯяд ҳамин хел нархи арзон меда. ҳамин агар ай бозор шумо харен қиматтар ҳастае. ин нархи арзон барои мисол пеши леснисои хона маълумот карда дар кӯрата занг занад. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи уртабизда. 7 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 хона кардага дӯстони азиз ки хоб об свет мега дорад. хоб 3 хонаи калон дӯстони азиз як кухни ҳаммом об свет. ҳуҷҷатҳои хона 100% дӯстони азиз. нархи хонара 290 000 сомон гуфтесиянд боз мегӯяд муомила мекунем. 290 та
савдо муомилааш дар назди хона. хоб ин ҳами рақамҳои тисели соҳибшудан шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед маълумотша гирен. шахсоне ки мисол дар навор наёфтед хона замин квартира маҳбулитона дар комментари нависа пешкаш мекунем ва шахсоне ки хонахарай хоҳад ки мисол конкрет хонаи дар кӯриша дар ватсайи мо муроҷиат мо маҳсуб ба шумо вариант пешкаш мекунем. хоб баъд дӯстон азиз фаромӯш накунед ки лайкора занед, лайка занед, чӣ хона ки лозим аст пешкаштон мекунем. дӯстон азиз барои дастгиритон ҳазор раҳмат. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғон-Тепа, дар Шабчароғ. дӯстони азиз пушти мактаби 12. духонага квартира аст дӯстони азиз ки дар ҳаштум ошина қарор дорад. доми 8 ошона аст 60 квадрати метр. ремонтуш ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис ҳамаш адели ва дӯстони азиз лифт ҳам дорад, лифтшам кор мекунад. дом худаш 8 ошона аст, дар ҳаштумаш қарор дорад. духонага 60 квадрат бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва лифташ 100 квадрат пеши мактаби 12. ҳама чӣ дар пешаш ҳаст. квартира мега дастроҳшона фурӯхта мешавад бо нархи 380 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила савдо дар назди квартира дорад. ина марҳамат бо диққат маълумотша гӯш кунед, бо диққат навора тамошо кунед, баъд дар рақамҳои соҳибшон занг занед. фақат суми холия мега алиш палиш намешавад. дар рақамҳошон ватсапам дорам. марҳамат шахсоне ки бисёр квартира хоҳиш кардед квартираи фасон ина занг занед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. дӯстони азиз дар мақсад ки ҷамоати деҳоти Каратоқ, села Ахорун аз канал мега 300 метр боло. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 хона кардага дӯстони азиз ки 4 хонаву боз як хонаga барака намода қариб ки 5 дар хона аст. хоб як калидор дӯстони азиз. хоб хонаҳо дӯстони азиз мақсад ки шкатурка дорад дӯстони ҳамаш мегад. ай камтар бо ранг бор ягон чош мондагӣ аст. нархи хонара ҳамагӣ 300 000 сомон нархи хонара мондиан боз мекад арзон мешавад. боз маълумот ча бурга мехонем. шаҳри Турсунзода дӯстони азиз ҷамоати деҳоти Каратоқ, села Ахорун аз канал мега 300 метр болода ҷойгир аст. хоб ина рақамош аст тисел. марҳамат шахсоне ки мехарин дига маълумотша занг занед пурсем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғон-Тепа. дӯстони азиз дар рӯпарои ресторани Саёд дӯстагаз лаби дарёда. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис ва ремонтҳои беҳтарин. нархи хонара дӯстон азиз 450 000 сомон гуфтесиян боз арзон мегад мекунем ё ки ба ягон квартираи созгоша мега алиш мекунем аз шаҳр. ба квартира алиш меша ва сумаки 450 000 сомон аст. шаҳри Бухтар рӯпарои ресторани Саёд дӯстони азиз. барама шахсоне ки мехарин дар поён буда рақамҳо мегафон аст занг занем. бозам агар такрор шава узур, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ки квартира замин ягон чиз барои фурӯшӣ марҳамат дар рақамҳои боло буда 20 рӯкне кам мекунем. агар шумо хонахар бошед дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо хона замин квартира лозим аст нависед, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. дӯстон аз лайкҳои бепула мезанед, фаромӯш намекунед, навора то охираш тамошо мекунед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино ва айни Гарадок, маҳаллаи Обчакорон обшӣ. духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 52 квадрати метр. бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис, кондитсионер ва ремонтшам соз аст. квартира мега дастроҳшона фурӯхта мешавад бо нархи 380 000 сомонӣ ки боз мегад муомила мешавад. 380 бо савдо дорад. оидаем квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволиё зиёдӣ дар рақамҳо поёмдам аст, мегафон занг занед маълумотша гиред. то қад суми хӯрад дӯстони азиз алиш палиш намешавад. бо метавонед ки ин аз суратҳои дом аз берун ва аз дурун марҳамат шахсони харидор занг занед. фақат одамои конкретно мега харидор мегад занг занад. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз замини хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати Офтобрӯ. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки временка кардагӣ аст. документош мега 100%, нархаш мега 52 000 сомон аст. боз муомила дорад. ноҳияи Ёвон ҷамоати деҳоти Офтобрӯ. хоб инами як дона сурат дошта соҳибшон амира мақсад ки фурӯш дамондиян ва қасад ки нарақамош аст тисел 52 000 сомон аст. кадоме ки мехара занг зана маълумотои пурраша гирад. то қад суми холия алиш палиш ягон чиз гуфтагӣ нест дӯстони азиз ва маълумотои пуррашам нагуфтаем. марҳамат занг занед.
одамое ки хонахарен дар комментари насем пешкаштон мекунем, одамое ки мишо реклама кунем, WhatsApp дар рои кунем, реклама мекунем. Ин буда ори музаимо то видеои оянда.